роҳҳои масалан иштирок дар ин барнома кадом масалан бо кадом роҳҳо мардум метавонанд иштирокчии ин барнома бошанд ва ба Британия бираванд? мақсади ин барнома ин пур кардани норасоии кормандони мавсимӣ дар Британияи Кабир аст. Бо кадом як шартҳои дигар ҳаст, масалан сину сол киҳо метавонанд иштирок кунанд? Азбаски дар Тоҷикистон намояндагӣ надоранд, метавонанд бо хадамоти муҳоҷират масалан шартнома доранд дутои онҳо ва омада аз ин ҷо корманд мегиранд. оё мешавад ки дар барномаи рафтан ба Британия ба шахсони воқеӣ бовар кард? бештари рекламаҳое ки дар Instagram, Facebook дида мешаванд ва ба кор даъват мекунанд, қаллобӣ ҳастанд. аз ҳамин истифода бурда дар шабакаҳои иҷтимоӣ бисёр аз қаллобон пайдо шудагӣ ҳастанд ки бо шаҳрвандони мо дар алоқа баромада ба онҳо кор ваъда мекунанд ва маблағҳои онҳоро гирифта ғайб мезананд. масалан мардум аз гӯшаву канорҳои Тоҷикистон берун аз маркази шаҳр мехоҳанд ки сафар кунанд, хуб ба куҷо бояд муроҷиат кунанд, ба кадом рақам занг бизананд? метавонад бо мо дар тамос бошад тариқи телефони 900 800 ва мо ҳамун сомонаҳои расмии операторони барномаро ба онҳо пешниҳод мекунем.